Тапер мезана ранги мана метони бакани тамен мебахшид мама шуна неки ай ҳама ивода ма бисёр роз ёрманд мекунам шона мама вая а барон ура метоса то хча накша ты балантарай космо салом тамошобинои репортал и барномаи навбатии биографияи ва дар барнома мо камтарак дар бораи барон ба шумо маълумот медиҳем. Набиев Беҳрӯз ё ин ки барон 23 майи соли 1992 дар ноҳияи Шурободи вилояти Хатлон ба дунё омадааст. хушхабар акнун барои кам кардани рехтани мӯи сар ва ё ки мехоҳед мӯи сар бароред ва ё ки мехоҳед риши худро ғавз кунед ва ё ки шумо сафедшавии пӯсти бадан доред ё ин ки ягон бемории дигари пӯсти бадан доред ё ин ки мехоҳед қадди худро баланд кунед ва ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед пас ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софт савдо. барои харидорӣ кардан ба рақамҳои дар экран буда метавонед муроҷиат кунед ва аз номи канали 221 сум метавонед муроҷиат кунед ба шумо тахфиф карда мешавад. Беҳрӯз аз хурдӣ ба санъат меҳр дошт. Айни ҳол 28 сола, оиладор ва соҳиби як фарзанд. мегузарем аку ба фаъолияти барон. барон соли 2010 аввалин бор репи худашро сабт кардааст. барон дар ин бора мегӯяд ки ҳамсинфаш ҷазир бо реп машғул буд ва баронро ҳам ҷазир ба реп даровардааст. барон аз соли 2010 дар репи тоҷикӣ ҳаракат карда истодааст. ба гуфти худаш сабаби репхониша накарда бори зан. ай соли 2010 мадаму бориза сабаби репхони мана кадама боризан то соли 2019 барон ҳамчун кароли репи сиёҳ машҳур буд. барон бо ҳамроҳии дӯстонаш ҷазир ва ин даст гурӯҳи худро бо номи хит зона кушоданд ки ин гурӯҳ намояндаи репи сиёҳ ба ҳисоб мерафт. барон аз аввали репхониаш бар зидди репероне ки дар мавзӯи ишқ реп мехонданд мубориза мебурд ва қариб ки ба ҳамаи реперони ин равия дист задааст. аввалин батли барон соли 2014 бар зидди теорема буд. меган ку калонтар силфазад бугу ва алейкум барсалом просто хато кадида ка камтар матрар мад намекунам акайнави си боқати ралик ҷиқи буд ва дар ин батл ғолиб шудааст. Наши победители сегодняшней симфонии барон. бадтар бошад ҳамроҳи ҳамдастааш Честер низ батл кардааст. бахшидану мебуд агар мебахшиди мамашад мебахшиди мамашуна неки ай ҳама ивода ма бисёр роз ёрманд мекунам шона. дар ин батл низ ӯ ғолиб шуд ва метавонем гӯем ки ин батл сабаби машҳур шудани барон аст. 9 сентябри соли 2015 ташкилшавии легендарни лейбли хз авлод буд. чӣ тавре ки худатон медонед ин лейбл 5 сол давом кардааст яъне то соли 2020. барон қариб дар ҳама батлое ки иштирокчиёни хз авлод иштирок мекарданд ҳузур дошт ва онҳоро дастгирӣ мекард. баронро ҳамчун лидери хз авлод мешинохтанд ва касе ба хз авлод дист мезад барон ба ӯ ҷавоб медод. акнун мегузарем ба трекҳои пешинаи барон ва ҳозираш. трекҳои машҳури пештараш пеши ход. як рӯзи қия рӯз механди зиндагида бояд одат карда пастиву баландиш пис Тапер мезана ранги мана метони бакани тамен рептиҷаи рангизо паркай ва нава шампун занакфело рӯи нақша барон ура метоса то хча накша лашкарои веназан бори мода унамо криса бо корторай раунд трекҳои машҳури ҳозираш бошад мавая вая тигарини бамазаи заи ранги тунес дари замин тои баландтарай космо ва баргои зар. Сарда мехезон авазни ниш баргои зарда. барон соли 2018 YouTube канали худро бо номи Барон Лайф кушод ва ваъда дод ки агар каналаш 50,000 подписчик ҷамъ куна батл мекуна. ёки ӯи кадем уже тайёрай Барон Лайф мешава. аммо ин каналаш на он қадар пеш мерафт ва ӯ тасмим гирифт ки як канали дига кушоя. ҳамин сол бо номи Авлод Медиа канал дар YouTube пайдо шуд. каме маълумот дар бораи Авлод Медиа. ин канал айни ҳол дорои 250,000 подписчик мебошад, аммо дар вақти кушодани ин канал на он қадар канали пешрафта ба ҳисоб мерафт. Шахир дар ин канал режиссёр буд ва чӣ наворҳое ки мебаромад дар ин канал ин ҳамаш идеяҳои Шахир буд. Шахиру мозги Авлод Медиа гӯем хато намекунем. пешрафти ин канал баъд аз навор бо фоҳишаҳо оғоз гардид.
салом алейкум бачако, салом алейкум духтарако. биёб намерам пеш. барои ин навор баронро бо гурӯҳи авлод медиа яъне ки рустами кал шахер ва юсуф дастгир карданд ва дар ҳама ҷо ин хабар паҳн шуд. این بلاگران به آن متهم می شوند که در صحیفه اولاد میدیا در شبکه اجتماعی یوتیوب نوار 20 دقیقگی را درباره نرخ خدمات زن сабаби асосии пешрафти ин канал маҳз ҳамин навор ба ҳисоб меравад ва баъдтар бошад абдурозиқро ба душанбе оварданд. аз дигараш худатон хабардор ҳастед. пас аз он ки канали авлод медиа ба ҷои даркорӣ мерасад, яъне ки аз 7000 подписчик ба 250000 подписчик мерасад, шахер яъне ки мозги авлод медиа ҳамкориро бо барон идома додан намехоҳад. амра мехоҳам ки шоду фаҳмутар ҳамада бифаҳмонам ма ай авлод медиа буромадам ки ай хези авлод неву ай то ҳол маълум нест ки бо кадом сабаб шахер аз авлод медиа рафт. сабаби асосии пешрафтани канали авлод медиа ин навори фоҳишаҳо мебошад. барон дар реп бисёр истеъдоди хуб дорад, аммо аввал мухлисои реп ӯра на он қадар хуб мефаҳмиданд. стилоеда ки барон реп мехонд дар ҳақиқатан дар тоҷикистон камёб буд. барон то равияша иваз накард, ӯра нафаҳмиданд. барои ҳамон барон ҳозиро фақат репҳои ошиқӣ мехонад, андеграунд бошад, бекарол монд. ин буд барномаи мо дар бораи барон. барномаи оянда дар бораи шонемсӣ мегзара. агар розӣ бошед лайк габҷиқӣ. ба канали мо обуна шавед. агар ки хоҳед ки соҳиби 20 сомон шавед, ба рақамҳои зери видео буда занг бизанед. ба шумо мефаҳмонад чихе 20 сомона да кисат бисихӣ.